сулҳу суботи сартосарӣ ва тинҷиву оромӣ дар мамлакат имкон фароҳам овард ки дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар корҳои созандагиву бунёдкорӣ вусъати тоза касб намоянд. имрӯзҳо сокинону соҳибкорони хайрхоҳу саховатпешаи шаҳри ҳисор низ барои беҳтар намудани сатҳу сифати зиндагӣ дар марказ ва деҳоти шаҳр саҳмгузорӣ менамоянд. бо роҳандозӣ намудани чунин як иқдоми бунёдкорона дар маҳаллаи уртабузи ҷамоати шаҳраки шарораи шаҳри ҳисор сохтмони бинои нави муассисаи таълимӣ оғоз гардид. мувофиқи лоиҳа бино аз ду ошёна иборат буда барои 480 хонанда дар ду баст бо фароҳам овардани шароити муосири таълим ва муҷаҳҳаз бо лавозимоти хониш сохта мешавад. бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри ҳисор ва аҳли ҷамоатчигарии шаҳраки шарора имрӯз ин иқдом роҳандозӣ шуд ки рӯҳияи мардуми ин минтақаро хело баланд бардошт ва дар ҷавоб бо ин ғамхориҳои ҳукумату мамлакат ваъда медиҳем ки фарзандони хешро дар рӯҳияи ватандӯстию меҳанпарастӣ таълиму тарбия намуда ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистонро бозам ободтар гардонем. ҳоло хонандагони ин маҳаллаи навбунёд зиёда аз 3 километр роҳро тай намуда дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 142 таҳсил мекунанд ки ҳангоми боришоти барфу борон барои рафту омад машаққати зиёд мекашанд. баъди пурра сохта ба истифода додани бинои нави таълимӣ ин мушкилии сокинон бартараф хоҳад шуд. фарзандаи мо ай ҳамиҷа дар шаҳра таҳсил мекунад, дар ҳамин лой мерафтам. мо навхонаҳо миннатдор ҳастем ки раҳмат ба ҳамин гуна мардҳои саховатманд ки моро ба мактаби замонавӣ таъмин мекунанд. мо миннатдор ҳастем. раҳмати калон ҷаноби олӣ, аз шумо миннатдор ҳастем. соҳибкорону сохтмончиён азм доранд то бинои нави муассисаи таълимиро дар марҳилаи пешбинишуда бо сифати баланд сохта ба истифода дода дар ободонии як гӯшаи диёр саҳмгузорӣ намоянд. сохтмончиён ва соҳибкорони шаҳри ҳисор иқдом гирифтем ки сохтмони муассисаи таълимӣ дар мавзеи уртабузро бахшида ба 35-солагии Соҳлияти ҷумҳурии Тоҷикистон با صفت بلند استفاده از مسائل محلی با صفت بلند سپاریم. тавре дар паёми президенти мамлакат ба маҷлиси олӣ ки санаи 28 декабри соли 2024 ироа гардид, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қайд намуданд ки бо дар назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон ҷиҳати бунёди муассисаҳои таълимии нав дар саросари мамлакат тадбирҳои мушаххас андешида шавад. сиёсати созандаю бунёдкорона ва маорифпарваронаи пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони мамлакатро ба ободкориву созандагӣ бахусус бунёди иншооти соҳаи маориф роҳнамоӣ карда ҷиҳати беҳтар намудани шароити созгори зиндагии сокинон заминаи воқеӣ мегузорад. ин аст ки барои сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар марказ ва маҳаллаҳои навбунёди шаҳри ҳисор биноҳои нави таълимӣ қомат афрохта мавриди истифода қарор дода мешаванд ки ҷиҳати бо ҷои нишаст ва имконоти муосири таҳсил таъмин намудани хонандагон равона гардидааст. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.